Сухангӯи деҳқон чӣ гӯяд нахост, ки тоҷи бузургӣ ба гетӣ кӣ ҷуст? Кӣ буд он ки диҳим бар сар ниҳод, надорад кас аз рӯзгорон ба ёд. Магар кас падар ёд дорад писар, бигӯяд туро як ба як дар ба дар, ки номи бузургӣ кӣ овард пеш, киро буд аз он бартарон поя пеш. Пажӯҳандаи номаи бостон, ки аз паҳлавонон занад достон, чунин гуфт коини тахту кулоҳ, Каюмарс оварду ӯ буд шоҳ. Чу омад ба бурҷи ҳамал офтоб, ҷаҳон гашт бо фарру оину об. Битобид аз он сон зи бурҷи бара, ки гети ҷаҳон гашт аз ӯ яксара. Каюмарс шуд бар ҷаҳон кадхудой, нахустин бар кӯҳ андарун сохт ҷой. Сари тахту бахташ баромад зи кӯҳ, палангӣ напӯшид худ бо гурӯҳ. Аз ӯ андар омад ҳаме парвариш, ки пӯшидани нав буду нав хвариш. Ба гетӣ бар ӯ сол 30 шоҳ буд, ба хубӣ чу хуршед баргоҳ буд. Ҳаме тофт аз тахти шоҳаншаҳӣ, чу моҳи 2 ҳафта зи сарви саҳӣ. Даду дом ҳар ҷонвар кас бидид, зи гетӣ ба наздики ӯ орамид. Дутоҳӣ шуданди бари тахти ӯй, аз он бар шуда фарраи бахти ӯй. Ба расми намоз омадандиш пеш, аз он ҷойгаҳ баргирифтанд кеш. Писар буд мар ӯро яке хубрӯй, ҳунарманду ҳамчун падар номҷӯй. Сиёмак будаш номи фархунда буд, Каюмарсро дил баду зинда буд. Зи гетӣ ба дидори ӯ шод буд, ки бас борвар шохи бунёд буд. Ба ҷонаш бар аз меҳр гирён будӣ, зи бими ҷудоиш бирён будӣ. Баромад бадин кор як рӯзгор, фурӯзанда шуд давлати шаҳриёр. Ба гетӣ набудаш касе душмано, магар бадкуниш риман оҳармано. Ба рашк андар оҳармани бадсигол, ҳаме рой зад то биёганд ёл. Яке бача будаш чургурги сутург, диловар шуда бо сипоҳи бузург. Сипаҳ карду наздики ӯ роҳ ҷуст, ҳаме тахту дайҳими кайшоҳ ҷуст. Ҷаҳон шуд бар он девбача сиёҳ, зи бахти Сиёмак ҳам аз бахти шоҳ. Ҳаме гуфт бо ҳар касе рози хеш, ҷаҳон кард яксар пуровози хеш. Каюмарс аз ин худ кай огаҳ буд, ки тахти меҳиро ҷузу шоҳ буд. Якояк биомад ҳуҷаста суруш, ба сони парии палангӣ напӯш. Бигуфташ бароз ин сухан дар ба дар, ки душман чӣ созад ҳаме бо падар. Сухан чун ба гӯши Сиёмак расид, зи кирдори бадхоҳ деви палид. Дили шоҳбача баромад ба ҷӯш, сипоҳ анҷуман карду бикшод гӯш. Бипӯшид танро ба чарми паланг, ки ҷавшан набуд он гаҳ оини ҷанг. Пазира шудаш девро ҷангҷӯй, сипаҳро чу рӯй андар омад ба рӯй. Сиёмак биомад бараҳнатанно, баровехт бо пури оҳармано. Бизад чанг воруна деви сиёҳ, дуто андар овард болои шоҳ. Фиканд он тани шоҳзода ба хок, ба чангол кардаш ҷигаргоҳ чок. Сиёмак ба дасти чунон зишт дев, табаҳ гашту монд анҷуман бехидев. Чу огоҳ шуд аз марги фарзанд шоҳ, зи темор гетӣ барӯ шуд сиёҳ. Фуруд омад аз тахт вайлакунон, занон бар сару дасту бозу канон. Ду рухсора пурхуну дилсӯгвор, дижам карда бар хештан рӯзгор. Сипаҳ сар ба сар зору гирён шуданд, бар он оташи сӯг бирён шуданд. Хурӯше баромад зи лашкар базор, кашиданд саф бар дари шаҳриёр. Ҳама ҷомаҳо карда пирӯзранг, ду чашмон пур аз хуну рух бодранг. Даду мурғу нахчир гашта гурӯҳ, бирафтанд вайлакунон сӯи кӯҳ. Бирафтанд бо сӯгвориву дард, зи даргоҳи кайшоҳ бархост гард. Нишастанд соли чунин сӯгвор, паём омад аз довари кирдгор. Дуруд оваридаш хуҷаста суруш, каз ин беш махрӯшу боз орҳуш. Сипаҳ созу баркаш ба фармони ман, баровар яке гард аз он анҷуман. Аз он бадкуниш дев рӯи замин, бипардозу пардахта кун дил зи кин. Кай номвар сар сӯи осмон, бароварду бад хост бар бадгумон. Бадон бартарин номи яздоншро, бихонду биполуд мижгоншро. Вазон пас ба кини Сиёмак шитофт, шабу рӯз орому хуфтан наёфт.